дил 001 пешниҳоди шуморо рад кард ва аҳд кардед ки аз баҳри ишқаш ба тамом мегузаред. Чӣ сабаб шуд ки якбора дасту дилатон хунук шуд? овозаи аз ҳамсаратон ҷудо шудан асос дорад? Не ки ям қаша фаҳмидем ки дар ҳаёти ӯ дига одам бидай ки аймада ӯра хушрӯ нигоҳ карда то метавони истад. Райҳону мирон ману ту, Фарҳоду Ширин ману ту, Юсуфу Зулайхо ману ту, Маҷнуну Лайло ману ту. суруде ки бояд барои пистаи данғара сароида мешуд, чӣ сабаб шуд ки яке якбора отказ шуд? Ташаккур. Дар ҳаёти шумо аз мухлис дида арӯзҳо бисёртар ҳастанд. овоза аст ки Шаҳром аз баҳри санад мегузарад ва ба муҳоҷират меравад. ин асос дорад? Нимане ки моро беҳуда суруди моремур меропрам аҳли Арабистон ай. Ӯ мера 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 ай барима ба дури дури дур ӯ ай барима. ширкати софсавдо доруҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас доруҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. овозаву овоза дар кӯча гапи тоза. овозаву овоза дар кӯча гапи тозаро кушода эълон месозем. ин дуюмин нашри барномаи мост бо чеҳраҳои машҳури шоу-бизнес. инак дар барномаи мо қарор доранд як ҷавони бисёр ҳам хушсадо, оне ки дар як муддати кӯтоҳ тавонист дар миёни ҷавонон як ғулғула афканад, як инқилоби бузургро пешниҳод созад. ин ҳам бошад Шаҳроми Абдуҳалим. интихоби ман толори мебеле акрам. Шаҳром, пеш аз ҳама шуморо ба барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза хайрамақдам мегӯем. Зинда бошед, саломат чӣ бошед. ҳол доред? хуб ҳастед? раҳмат гаштем бо давода. ҳамин мегӯянд ки то чӣ қадар ҳамин сароянда машҳур шавад, аз пасаш гап, калоча, исун зиёд мешавад. паси худтам гапҳои зиёд пайдо нист шуданд. албатта бисёр. шумо ин овозаҳоро сахт қабул мекунед дар ҳақиқат ё ин ки рости аввал қабул мекардам, дар хидме хеле қаҳр мекард. авози парво надорам чӣ мегӯянд, чӣ кор мекунанд. Ман гилам намураи хидма интихоб кардагима, мо чизе ки хидма мехоҳам ҳамуро кардистам. хеле гапи чапшонда чӣ надорам. аз ин бармеояд ки пешравиҳоятон аз рӯи миллион. албатта. биёд суханро дароз намекунем ва аввалин саволро пешниҳоди Шаҳром мегардонам. Шаҳром, рост аст ки дил 001 пешниҳоди шуморо рад кард ва аҳд кардед ки аз баҳри ишқаш ба тамом мегузаред. чӣ сабаб шуд ки яке якбора дасту дилатон хунук шуд? Не, албатта хеле полни рад накарда буд. миёна да будем, вале хеле 100% рад накарда буд. барое ки 1 миллион буд, охири 2 миллион шида буд. нархро бардошт? ман худам бардоштам. барои ҳамқа хостам ки рости дилам кам таракам буд, хеле ба умед буд. ане ки баъди ҳами барномаи қатъи шумо гузарондагиамро тамошо кардам. бо бӯю барфӣ буд ҳамроҳи бобо ва набираш. ҳамро тамошо кардам. дар ӯ барнома дил бо шаҳрёр шаҳрёри давлату оиладор мешида как бута ака. намедонам ростай дуруғай, маъқулш буда ака. барои ҳамқа дилам монд. шумо як ҷавони зебо ҳастед, нахуд дилатон монад. боз ҳазору як дилҳо аз паси шумо мегарданду медаванд. пас чаро ғамгин мешавед? не, ғамгин нашидам. хай кам тарак мешае, не ки бо зиндагӣ идома дорад. ташаккури зиёд. росташро гӯед, бе ӯ зиндагӣ берангу бемаъност ё ҷояшро зуд ба дигаре иваз кардед? ягонта дигар пайдо шудми? не ҳоле пайдо нашида, не ки боварӣ дорам ки пайдо мешавам нафаре ки арзанда бошад. ама овозаи аз ҳамсаратон ҷудо шудан асос дорад? чӣ сабаб шуд ки аз янга ҷудо шудед? не, албатта овозай рости хай дар зиндагӣ нофаҳмиҳо мешава, не ки асос надорад. мақсади гап ки мо ҷудо шудем ягон асос надорад. яъне дар зиндагӣ ҳам ҷанг аст, пастиву баландиҳо аст.
сардсуханиҳо ҳаст, пас мегузарад бо мурури вақт албатта сабр. ва шаҳроме ки мо мешиносем ҳеҷ гоҳ дасти янгаро раҳо намекунад ва ду фарзандашро ҳеҷ гоҳ хор намесозад. Иншоалло насиб. Сабр меваи ширинай. гиред аз меваҳо хӯред. ташаккур биё. агар тамоми решениҳои ҳаёт дасти худи шумода мебуд, аввалин чизе ки иваз мекардед дар зиндагӣ чӣ буд? То ҷое ки Рустамҷон медонам вақта ҳеҷ вақт ақиб карда намешавад. бале Хай дар тақдири чизе боша. Ман вале яко уҷоша фикр накардам ки чира алиш мекунем дар ҳаётум, дар зиндагим. Не ки то ҳамҷаш омадаем шукронаи Аллоҳ. чизе дар насиб боша ҳамора мебинам, хеле оле фикр накардам ки чӣ ман алиш мекунам дар ҳаёт. Дар тақдирим чизе боша ҳамо худаш ба мурури замон нишон медиҳад. суруде ки ба наздикӣ ба гӯши мо расид бисёр ҳам як суруди гӯшнавоз дилнавоз аст. ростига хато накунам номаш Райҳону Мирон унвон дошт. мехостам баҳри анами тамошобине ки ҳазорон ҳазор нафар моро тамошо доранд, 4 мисраашро замзама мекардед то хотирашон шод шавад. Майли чӣ банавистам? марҳамат. Райҳону Мирон ману ту, Фарҳоду Ширин ману ту, Юсуфу Зулайхо ману ту, Маҷнуну Лайло ману ту. Райҳону Мирон ману ту, Фарҳоду Ширин ману ту, Юсуфу Зулайхо ману ту, Маҷнуну Лайло ману ту. фақат росташро гӯед. бо ин суруд шумо киро Райҳону Мирон мегӯед, Юсуфу Зулайхо мегӯед, Лайлию Маҷнун мегӯед? киро дар назар доред? писаи данғараро? Махфӣ. аввал хуб фикр кардан ним соат пас гуфтанд ки махфӣ. Одаме ки дар корша гӯшиш кунад, худаш мефаҳмаш. хуб фикр кардеду баъдан охирда гуфтед ки махфӣ. чаро хеле зуд нагуфтед? хост бигӯям ҳамин сурда одаме ки гӯш накардай, ҳаму гӯш куна, кадоме аст дар кадоми бахшидагим ӯ худаш ира гӯш куна, то охирша гӯш куна, хап дам гӯш куна, ягон овози зиёдӣ набоша, мисрома ҳар якташа гӯш куна, худаш мефаҳмад. аз ин бармеояд ки ин суруд точно ба касе бахшида шудааст. Точно. ташаккур мегӯем. суруде ки бояд барои пистаи данғара сароида мешуд, чӣ сабаб шуд ки як бора отказ шуд, дигар насароидед? магар ишқамро қабул накард гуфта аз баҳри ишқашу аз баҳри суруд гузаштед? Не, албатта Рустамҷон, ростии суруда ман тайёр карда будам, мехостем, аммо ростӣ ман суруда тайёр карда будам, бояд пешниҳод мешид аз тарафи мо барои мухлисо. Не ки баъди барномаи шуморо қатъи дил дидам, шаҳриёра дӯст медорум уфку дил. баъди анон барнома баъдора гирифтем қатъи Фотима бировардем суруда, камтар суханоша дигаргун карда будем. агар не полни дар бораи пистаи данғара бояд рашк кардед? рашки мард мегӯянд оламро месӯзонад. шояд рашки шумо ҳамин хел аст. анамра ман нахостам ки бибурорум олам бисӯзад. дар дурун гирифтем, қапидимаш мондамш ист. ташаккур мегӯем. шаҳром, шумо шароб менӯшед? Не, албатта нос мекашед? не. ташаккур. дар ҳаёти шумо аз мухлис дида арӯсҳо бисёртар ҳастанд, яъне ба назар мерасанд. онҳо аз шаҳроми нимҷонак чӣ мехоҳанд? яъне сухани ширин доред, шояд як муҳаббате ки дар вуҷуди шумо ҳаст, онҳоро ба сӯи худ мисли оҳанрабо мекашед. умуман чӣ дар ҳаёти шумост ки онҳо аз мӯи сар зиёд гирди шумо пару пар монанд? ростӣ ин савола тоз рахтан ҷавобша наёфтам. инаш меравад, дигараш меояд. Не, намерава, намеояд. пас онҳо ки ҳастанд? намедонам бахудо Рустам. мухлисон ҳастанд? шояд мухлисон бошад, аз ҳисоби шояд аз ҳисоб меган, чӣ меган, Бале. мухлис бидан дӯст медоранд ё ки ира май чӣ гуфта суроғи намекунам. шуморо чӣ хел ҷустуҷӯ карда меоянд? мисле ки нони қоқдорӣ ё ки шири қоқдорӣ гуфта тақ карда медароянд? Не, ай хеле ҳамчун мухлис суроғ мекунанд, занг мезананд, мо мухлисҳои шумоем. ва шумо ҳамчун як сарондаи дилсӯз наметавонед онҳоро рад Албатта. созед, азаратон сур кунед Албатта. ва аз бари боло гузаронида онҳоро албатта меҳмондорӣ мекунед. албатта. мефаҳмам. дар зиндагӣ барқасдкоред? Не, албатта. овоза аст ки шаҳром аз баҳри санад мегузарад ва ба муҳоҷират меравад. ин асос дорад? Не, ростӣ бад пешай
сурудома баровардан пеши ами 4-5 моҳ пеш ниято буд. Вақте ки ай хизмат омадам қариб тӯли 2 моҳ студияи сабти овози химакшодум дар ҳамонҷо кор мекардам, ҳам сабт мекардам. Рости хеле аждад надоштам ки мақсад дар як муддати кӯтоҳ дар дили мухлисои худам мақсад ҷо меёбам. Вақте ман мухлис пайдо мекунам ҳеҷ чиза аждад надоштам. Рости баъдам хеле байни худмон буд ки ба чоқати маҳкам мекунам студияра, мерам Москва, мерам кор мекунам. имрӯзҳо мебинем ганҷинае ки ҳамроҳи шумо дует сароида буд дар Русия дар толорҳои бонуфузтарин консертҳои худро барпо намуда ҳамон сурудро реклама кардед. Чаро бо худ шуморо набурд? Шояд маблағи роҳиё надоштед? Не, албатта ҳастай. Ман худам ҳозир намехоҳам барам ай давлат берам бибурам, барое ки ман 3 рӯз пас 4 рӯз пас ай пай навигарим сурудои нав кардистам. Вақте ки рафтам уже камтар қафо мезанам, ай навигарӣ камтарак дур мемонам. оё медонед ки шумо инсони ба чашм хубеду дар асл каждуми таги саргинед? Медонед? 100%. ин албатта хислати аз ҳама бади шумо аст дар зиндагӣ. Не, хислат ман фикр мекунам ки хислати хуби ман ҳамия хеле нашоти инсонияти хеле одам нестам, нашоти корум, фаъолиятам навигарим, анам хеле каждум мехоҳам ки як чизи хеле мековум, мешурум ҳама ҷора, ягон чизи барои мардум мековум ё магане хислатами хеле бачаки хубам, спокойним, ане ки морам. беҳуда суруди моремуре нахонда будед. ташаккур мекунем Шаҳром. саволи дигар чунин аст: шогирд доред ва онҳо оё аз шумо розӣ ҳастанд? Датта шогирд доштам. Чӣ ба доштам? Як тишанги Абдурозиқ шидем, гифтам бурданаш. Як та дигараш ҳамроҳи хидмат Дилер МС. аз шогирдҳои худ розӣ ҳастед? Талант доранд? Албатта 100% талант доранд. Қатъиман ман ё 100% розиям, ӯ ва ман 100% розиянд. Да бар ман да пастию баландӣ, не ки ҳамун шогирди дигарим Муҳаммад Розиқ. муҳаммад розиқ куҷо рафт? Шояд ба Арабистон бурданд? Не, ӯро Арабистон набурданд. Дар ҳамин Тоҷикистон як бародар монастаи Меҳрупро ба назди ӯ рафт. ӯ Меҳрупро аҳли Арабистон ай. Мехоҳам пешравӣ кунам. Дар ки ҷое боша набоша, пешравӣ хоҳам намуша. иншоаллоҳ боз ба назратон бармегардад. роҳафтода нашавед. Не, мон дари мо ҳамвақт ҳуай барои ӯ. Моз дар барми як ташастай, ҳамчун додарай барои ма ӯ Дилшод ҳамчун додарай барои ма, дар пастию баландӣ дар бармай. ташаккури зиёд. саволи дигар чунин аст: суруде ки бо Фотима сароидед хеле хуб баромадааст, лек дар суруд ошиқу маҷнуни духтари Фархорӣ Фотима буданатонро баръало нишон медиҳед. дар ҳақиқат ошиқи Фотимаед? Не, ӯ гуфтам ки пешаи саволтон омада буд, барои дил буд. иминои барои дил нависонда будем ша. пистаи Данғара гуфта будем, дар ҷои Фархорӣ, дар ҷои Фотима дил монда будем. Кия ки баъди ҳамун корро чепешид, бинобар сабабҳои техникӣ ин суруд аз байн рафт ва дигар шуд. ва дигар шуд. Не ки ягон асос, ягон чӣ надорам. Мо бо Фотима ҳамчун ҳамкор, ҳамчун дӯст ҳамкорӣ мекунем. агар дил 001 фаҳмад ки ин суруд ба тамом отказ шуд, шумо ҷои мисраҳояшро дигар кардед, намеранҷад? Не, набояд биранҷад. чун шуморо ранҷонд, $1 миллион гирифту хонадор нашуд. Ман намехоҳам ҳеҷ кайма биранҷа. Шояд худаш бифаҳма, намехоҳам айма як кас биранҷа. Шояд намедонам, айма дар дил намедонам чӣ намераса. Не ки ҳам қаша фаҳмидам ки дар ҳаёти ӯ дига одам бидай ки айма дар ӯро хушрӯ нигоҳ карда то метавони арзиштарин одам бидай барои ӯ. на худ диле ки мо мешиносем хушрӯпараст бошад. Аки хушрӯпарастша намедонам. Не ки ҳам қаша медонам ки дар ҳаёташ бидаям хеле инсоне ки қадраш болост. қадраш дар пеши ӯ боло бидай. Аймада боло бидай. пас шумо ӯ $1 миллионро ба суду судкашӣ нагирифтед? Не, албатта. бахшидеду рафт? Бахшидем рафт. паноҳаш ба худо. сароянда хусусан мард чӣ кор кунад ки зиндагиаш роҳату ором гузарад? кам оилаҳои сарояндаҳо пойбарҷо ҳастанд. инро медонед? пашти қариб зиндагиашон вайрон мешавад аз рӯи рашк, аз рӯи клип, аз рӯи духтарҳо.
چی باید کرد که زندگی هم خیلی مثل یک ستومه که در زمین میکوبی همون خیلی پای بر جا بمونه؟ хай ака и савола ман айтаин дигар кас ҷавоб дода наметавонам, барое ки ҳар одам ҳар хеле зиндагиш зиндагӣ ҳастае ки дар зиндагӣ ӯ зан рашк надорад, ҳастае зане ки рашкш барзиёди бадай, ҳастае зане ки мақсад дар санъати ӯ кор надорад. бале ҳар инсон ҳар хеле панҷ панҷа баробар нестае. ҳамин сабаб зиндагии одамо ҳар хеле ак ман намедонам. ҳастае заное ки мақсад мардаш шав мея рӯз мея лиш ба корша давом бита мақсад ҳамун зиндагиша пеш бара ҳамиш важнее тамом. ҳастае зане ки намемона кор куна санъатша пеш бара, барвақт биё хона соати 11-12 9 8 хонада бош, мақсад ӯ наметавонад дар чӣ кор куна. ҳаста санъаткоре ҳастае ки бисёри санъаткоро ман кадомеша ки дидам ак бисёршам намегум, ҳамин одамоеша дидам ки санъаткоро шабона бисёр кор фаъолият мекунанд. албатта ана баъзе занҳо ҳастанд ки намехоҳанд шабона кор кунанд шавҳарашон, баъзеҳошон ҳастанд ки мақсад ба ҳаволаи хичон мемонанд ки мақсад корта ки плавни зиндагита 100%. ин чиз сабаби нооромии зиндагӣ мешавад? албатта рашки барзиёд. чӣ бояд зане кард ки ки- ҳамдигар фаҳмӣ бошад? намедонам худованд зана хича тавфиқ бита. шумо худро дар ин хел ҳолатҳо гунаҳгор намеҳисобед? яке ҳолатҳое мешавад ки мешавад нашоти хеле темо дар зиндагӣ ҷангразбор мешавад, бе ин намешавад не ки хак бифаҳма бо хеле хуб мешавад. зане ки бифаҳма ки мардак санъаткора ӯ зиндагиш айрӯи ҳамоай, вақте ки ӯра пауза мекунӣ меқапӣ дар зиндагӣ ки времаи мехостагӣ хита бихоҳӣ бимонӣ дар ҳаётиш, дар ҳаёти ҳамун мардак раҳгум мезана мард, наметавона ҳамун чизи мехостаи хича дар ҳамун соҳа пешниҳод кунад бари мухлисош. бале метавонед ягон суруди дилхоҳатонро пешкаши мардуми мо гардонед бо садои зинда? кадомша бихонам? чун сурудҳои шумо зиёд ҳастанд, агар хуб мешуд ки суруди яке аз популярнитаринашро. Даи дили ма парранда шиди, ай мадур шиди ва ту ганда шиди, ҷои гаштара миёрум ба ёд, чашмот пеши рум дазаёб ӯ мера мера мера, ай бари ма ба дури дури дур, ӯ ай бари ма ва ғайраҳо. ва ғайраҳо гуфти худатон. ва то ҷое медонем шаҳром шумо бо чандин репсароён суруд ба деҳа сароидед. аз миёни анамон нафарон кадомаш суруди шуморо тавонист ки ба қавли миёни мардум шинохта гардон? рости қатъи якумин сурудум ба ҳамроҳи ралик буд. ман як қадам бетиҷо намерам. хит шуда буд? хит шуд. баъд ё бо ҳамроҳи ралик бохондем. Не, деюмин сурудум бо ҳамроҳи ралик буд. якумгиш бо ҳамроҳи ралики навик буд. суруди маро ғамгин макун дар зиндагонӣ. ирам хит шида буд. баъд ё бо ҳамроҳи ралик хондем. ишам хит шид. баъдан дар вақти хизмати ватан модар будам бо ҳамроҳи дазл якта хондем. дазл реперисте бале ӯшам низ популяр мешуд. ӯшам популярни шиду требун. баъди ӯ суруди хандак буд. баъди хизмат баромаданмон бо ҳамроҳи акаи суру масти сура хондагем. вайам мардум хушро қабул карданд. бо ҳамроҳи шон хандак буд. ба баъди вай суруди море море. беҳтарин. медонед атрофи номи шумо чӣ мегӯянд? чӣ мегӯянд? чӣ мегӯям? шаҳром пулро бинад ҷураро фаромӯш мекунад ва раваду агар духтарро бинад дӯсти наздикашро фаромӯш мекунад ё ки дар роҳ партофта меравад. шумо ҳамин хел одат ҳам доред? не албатта сумхай ҷои хича дорад, дӯст ҷои хича дорад. ба дӯсторам чанд намуд мешаванд охир. дӯстои нонӣ мешаванд, ҷонӣ мешаванд, забонӣ мешаванд. ба дӯстои ҷонӣ ҷон таметӣ, ба нонӣ нон метиву айдар мерониш. бале барои ха арӯс мегем. баъд гуфтем ки арӯса бина дӯста фаромӯш мекунад. не албатта арӯс ҷои хича дорад, дӯст ҷои хича дорад. яъне ки шумо сумро ҳеҷ гоҳ аз онҳо боло не намебаред? албатта не. қадри сум нисбати қадри дӯст паст аст. паст аст. сума пайдо мешавад, дӯста пайдо намешавад, дӯсти ҷонира. шаҳром пас аз барнома, пас аз кинои Оҳидил бисёриҳо ҳамин мухлисоне ки канали Меҳробро тамошо мекунанд аз мо хоҳиш мекунанд, комментария менависанд ки оқибат чӣ шуд, пас чӣ мешавад, онҳо оиладор мешаванд ё ин ки не ваҳо ва казо. мақсад шумо мегуфтед ки дар ҳақиқат поёни ин хотима меёбад бо чӣ? албатта
рости мардумро ба умед кардан. филмон бояд хотима наёва, филмон давом дора. Рости мо маслиҳат кардем ами рӯзои наздикда филма сар мекунем давом ша, шояд ишқи мо хотима биёба. Дар филм шумо ба муроду мақсад мерасед? Ақаллан дар филм. И сюрприз мешава барои мардум. Ташаккур. дар филм бояд чизое ки бишава ва чизое ки паси парда буданд дар барнома, дар филм моро нишон метем, ошкор мекунем ҳамара чӣ хешид байниму чӣ гап шид. ана ин муҳаббате ки имрӯз нисбати дил дошед ба тамом сард шуд, дигар тамом дил дар ҳаёти шумо вуҷуд надорад. Шояд ам хел шава, яъне ба тамом шумо он духтарро аз байн яъне ки фаромӯш кардед. шояд бишавам хеле. Не ки дар филм бояд ҳамин чиза мо хеле ма чизое ҳаста ки бо гап задаш наметавонам, гуфта наметавонам. Дар филм мо ӯра нишон метем, интизор бошад. интизор бошанд, рӯзои наздик дар филм мебурорем. ташаккури зиёд тамошобинони азиз, ин буд барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза ва чандин овозаву ҳангомае ки гирди номи ин ҷавони бисёр ҳам хушсаду пайдо шуда буд мо аз забони худаш шунидем ва то чӣ андоза асос доданашро он кас баҳо доданд ва гуфта гузаштанд. суҳбати гарму самимии мо буд дар толори мебели Акрам, толоре ки бошукӯҳ аст, зебо аст, диданӣ аст ва шумо мехоҳед ки хонаи худро ё коргоҳи хешро чунин зебову диданӣ намоед, пас метавонед дархост намоед, занг занед ва бо нархҳои арзон дастрасӣ намоед. ташаккури зиёд мегӯем барои иштироки фаъоли шумо дар барномаи овоза ва овоза дар кӯча гапи тоза. ҳамчунин ба кулли мухлисони шумо зинда бошен, саломат бошен, ки ҷоида бошен набошен. интихоби ман толори мебели Акрам. овозаву овоза дар кӯча гапи тоза.